афкон ва ҷоми осиё ҳамин моҳи январ баргузор мешавад. Ин маънои онро дорад ки баъзе дастаҳо аз футболбозони худ барои як моҳ хайру хуш мекунанд. Ин албатта ба бархе аз бошгоҳҳо таъсири калон мерасонад ки имрӯз дар навори худ онҳоро қайд хоҳем кард. Обуна шавед ва наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Дар Премьер-лига Ноттингем Форест аз ҳама бештар зарар мебинад. Онҳо Серж Орие, Муса Никате, Ибраҳим Сангар, Чеку Куяте, Аина ва Вилли Болиро аз даст медиҳанд. Ҳамзамон Тайо Оаниам дастнорас мешавад, чун агар ба Нигерия наравадам ҷароҳат дорад. 6 бозингари Ноттингем дар Афкон иштирок мекунанд. Ҷолиб аст дидан ки бе ин футболбозон даста то куҷо талош мекарда бошад. Агар дар Аврупо аз Ноттингем дида дастаи бозингарони бештарашро аз даст медиҳад, гӯем медонед кадом даста аст? Фикратонро дар комментария қайд кунед, чанде пас хоҳем фаҳмид. Форест ягона дастаи ҷабрдида аз Премьер-лига нест. Ливерпул ҳам беҳтарин бозингаронашро ба монанди Муҳаммад Салоҳ аз даст медиҳад. Ӯ мавсимро хело натиҷабахш шурӯъ кард ва аллакай ба топ нишонзанҳои мавсими Премьер-лига баромадааст. Аммо Ливерпул бояд чанд бозӣ бе Салоҳ рақобат кунад, чун Миср барои қаҳрамонӣ талош мекунад. Салоҳ эҳтимолан як моҳ барои Ливерпул дастнорас мешавад. Юрген Клоп кашфиёти ҷадиди худ Ватару Эндоро ҳам аз даст медиҳад. Ӯ дар ҷоми Осиё иштирок мекунад. Бозиҳои охирро агар дида бошед, пас медонед ки чӣ талаффути калон барои Ливерпул мешавад. Тоттенхем аз рӯйхати имрӯзаи мо берун нест. Сон Хин Мин ин мавсим фавқулода шуд. Ӯ набудани Ҳарри Кейнро тамоман ноаён сохт. Танҳо Холланд ва Салоҳ аз ӯ бештар гол заданд ки аз чӣ қадар бозии хуб нишон додани сон гувоҳӣ медиҳад. Аммо ӯ дар ҷоми Осиё бо мунтахабаш барои қаҳрамонӣ рақобат хоҳад кард. Ин барои дастаи Тоттенхем зарбаи сахт мегардад ки барои мавқеъҳои болоӣ мубориза бурда истодааст. Дастаи лондонӣ ҳамзамон бе Басума ва Папе Матесар мемонад ки онҳо Марле ва Сенегалро дар Афкон намояндагӣ мекунанд. Манчестер Юнайтед ҳам аз Афкон зарар мебинад. Онҳо дарвозабони асосияшон Андре Онанаро аз даст медиҳанд. Немҳимоятгар Софиян Амрабат ҳам дастнорас хоҳад шуд, чунки ҳарду ин бозингарон Камерун ва Мароккоро дар Афкон намояндагӣ мекунанд. Девҳои сурх худ дар ҳолати бад қарор доранд ва мебинем ки бе бозингарони калидӣ то куҷо мераванд. Дастаи дигари ҷабрдидаи англисӣ Вестхэм маҳсуб мешавад. Онҳо бе Муҳаммад Кудус мемонанд ки Ганаро дар Афкон намояндагӣ мекунад. Ин бозингари 23 сола соли гузашта аз Аякс ба Лондон омад ва нақши калон дар бозиҳои дастааш дорад. Бешубҳа яке аз беҳтарин бозингарони дастааш шуд. Бе ӯ Вестхэм дучори мушкилӣ хоҳад шуд. Онҳо ҳамзамон Наефаро аз даст медиҳанд ки дар мунтахаби Марокко бозӣ мекунад. Вестхэм бояд рафтода нашавад, зеро хушбахтона Алжир Бенрамаро ба ҳайъаташ даъват накард. Котюар бошад, Максвелро нахост. Хулоса ҳайъат начандон дар ҳолати бад қарор мегирад. Дар Лондон Фулхэм ҳам бе бозингарони нигериягӣ Калвин Баси ва Алекс Айоби мемонад. Ҳарду ҳам нақши калидӣ дар даста мебозиданд. Фоле Балотори ҳам ки худ иҷора гирифта шуда буд, дар мунтахаби Сенегал баромад хоҳад кард. Аммо фаромӯш намекунем ки як дастаи аврупоӣ аз ҳама бештар бозингаронашро ба мусобиқаи байналмилалӣ гусел мекунад ки он ҳам Марсел мебошад. онҳо Ишма Асар, Эйлан ва Пап Гай ки ҳамагӣ Сенегалро муаррифӣ мекунанд аз даст медиҳанд. ҳамзамон ҳамлагари асосӣ Симон Гапа ва Франсуа режимро ба мунтахаби Камерун гусел мекунанд. Бо ин тамом намешавад. Марсел Азадунахи ва Амир Ҳаритро ҳам аз даст медиҳанд, чун онҳо ба Марокко мепайванданд. Шонсал Бербошад ба Конго мепайвандад. 8 бозингар дар Афкон баромад хоҳанд кард ва бахт барояшон хандид ки Обамянг аз Габон ва Кондогбия аз Африқои Марказӣ дар Афкон ширкат намеварзанд. Ба фикрам мухлисони Марсел умед ба он мебанданд ки Сенегал, Марокко ва Камерун ба плей-офф намебароянд, чун бозингарон зудтар баргарданд. Хуб дӯстон, ба ҳамин тамом наворҳои навбатиро бо обуна шудани худ мунтазир бошед.